корхонаи коркарди пахта дар ноҳияи Мастчоҳ ними шаби имрӯз 25 ноябр тақрибан соати 2:30 оташ гирифт. Ба гуфтаи манбаъҳои Азия Плюс, бо гузашти 6 соат ҳанӯз алангаи сӯхтор хомӯш нашудааст. То ҳанӯз далели сӯхтор маълум нест. Як манбаъ аз раёсати хадамоти оташнишонӣ дар вилояти Суғд аз корхонаи пахтаи ҷДММ Музаффар ном бурда гуфт, ки алангаи оташсӯзӣ хеле калон аст. Манбаъ афзуд, бо расидани хабари фаврӣ ҳудуди 20 нақлиёти оташнишониро ба ҷои ҳодиса сафарбар карданд. Сӯхтор хеле доман паҳн кардааст ва соати 3 субҳи имрӯз то соати 8:30 бо гузашти тахмин 6 соат ҳоло ҳам алангаи оташ хомӯш карда нашудааст. ҳоло сабаби сӯхтор маълум нест, вале тахмин меравад сӯхтор ҳудуди 400 метри мураббаи корхонаро фаро гирифта ва домони оташсӯзӣ дар ҳоли зиёдшавист. Дар ин корхона ба миқдори хеле зиёд маҳсулоти тайёрии пахта мавҷуд буд, гуфтааст манбаъ аз раёсати хадамоти оташнишонӣ дар вилояти Суғд. аз ҳукумати ноҳияи Мастчоҳ оташсӯзӣ дар ҷДММ Музаффарро тасдиқ карданд ва гуфтанд, ин корхонаи коркарди пахта ба соҳибкор Салим Мирзоев тааллуқ дошт. аз рӯи шуниди ман, дар ин корхона 1400 тонна валакна истеҳсолу дар захира буд, ки ҳар як валакна тақрибан $3000 арзиш дошт. ҳоло ҳам сӯхтор хомӯш нашудааст. феълан сабаби сӯхтор ва ҳисороти оташсӯзӣ дар ин корхонаи пахтатозакунӣ маълум нест.